ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам. моҳи шарифи рамазон муборак. қурби асъори миллӣ имрӯз 19 апрел. дӯстони азизи меҳрубони ман 100 евро ҳамагӣ 8747 рубл ва дӯстони азизи меҳрубони ман 100 доллари ёлоти муттаҳидаи амрико ҳамагӣ 8112 рубл. лайкора зер кунедон. 100 евро дар ватани азизамон 1355 сомонӣ инӯшаки ҷонат шава ва 100 доллари ёлоти муттаҳидаи амрико ҳамагӣ 1257 сомонӣ ошуд шава. азиз мухлислар, як дона 5000 рубла агар шумо перевод кунед 777 сомонӣ. як дона 2000 рубла 311 сомонӣ. 1000 рубли русӣ дар Имон International 155 сомону 50 дирам иншоаллоҳ то моҳои ахири мая мехеза бо. Тавҳид банк 155 сомону 50 дирам. дӯстони азизи меҳрубони ман Алиф банк 154 сомону 50 дирам. ва дӯстони азизи меҳрубони ман бонки Эсхата 153 сомонӣ. фақат переводай бародаро аз Сбербанк па номеру телефон. Амонатбанк 155 сомону 50 дирам танҳо барои шумо, барои мухлисони азиз. ва дӯстони азизи меҳрубони ман Орионбанк 153 сомону 60 дирам. идатон муборак бошад. азиз мухлислар, душанбе сити 150 сомонӣ як ҳафта шидамита эстодай девунак. ва азизони ман Спитамен банк 1000 рублей 155 сомонӣ. иншоаллоҳ бо мехезанд. бонки Ҳумо 152 сомону 50 дирам. курс ҳар замоне боз иваз мешава. эҳтиромона хоҳиш дашном накунед ки ба зарари хитонай. Коммерсбанк 155 сомону 50 дирам. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед. аллоҳ ёру мададгор.